салому алайкум дӯстон. Ин королевски бархати тоза аз Дубай омад. Регали тоза якум сол. Апа хоро лайка дастгирӣ кунед. Бешаки раҳмат. Бисёриё баҳс мекунанд ки дар дигар сайтҳо 450 сомона, материали 450 сомона. Бисёриё дурӯғ менависанд ки регал тоза королевски бархат Дубай 600 бо 470 кади. Ин качество хитои оригинал 450 сом. Инаш боша балхи метиска 350 сом. Фарқаш калон. ҳам торикӣ дорад, ҳам ворс дорад, рошанӣ дорад. Балхи тоза оригинал. кадоми заказ мекунад, ватсап данависад, суратошро дар манекен отдельно рой мекунем.